Салом, бинандагони гиромӣ! Барномаи иттилоотии Ахборро мустақиман манзури шумо менамоем. Бо фаро расидани рӯзҳои гармии тобистон ва болоравии ҳарорати ҳаво дар минтақаҳои кишвар, масъалаи ҳифзи саломатии аҳолӣ аз таъсири гармои шадид аҳамияти бештар пайдо мекунад. Коршиносон таъкид менамоянд, ки риояи тавсияҳои бехатарӣ метавонад аз паёмадҳои номатлуби гармӣ аз ҳад зиёд пешгирӣ намояд. Гузориш дар ин хусус. Тибқи маълумоти Агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон, рӯзҳои баъдӣ низ баландшавии ҳарорати ҳаво дар аксари минтақаҳои кишвар ҳамин гуна идома хоҳад ёфт. Дар водиҳои ҷанубӣ ва марказӣ ҳарорат метавонад ба дараҷаҳои хеле баланд расида, дар баъзе ноҳияҳо аз меъёри мавсимӣ болотар боқӣ монад. Коршиносон ин вазъро натиҷаи равандҳои табиии атмосфера ва таъсири тағйирёбии глобалии иқлим ба минтақа арзёбӣ мекунанд. Тибқи пешгӯии пешакии Агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз санаи 15-ум то 20-уми июл ҷараёни ҳавои гарм аз минтақаи ҷануб ворид мегардад ва боиси гарм шудани ҳарорати ҳаво мегардад. Ҳавои гарм ба ҷумҳурӣ асосан аз минтақаҳо, яъне ки аз Ҷумҳурии Афғонистон, Эрон, Покистон, Ироқ ва ҳатто нимҷазираи Арабистон низ ҳаракат мекунад ва боиси гарм шудани ҳарорати ҳаво мегардад. Яъне ки чунин гармӣ дар маҷмӯъ ба хусусияти иқлими моҳи июл хос аст, аммо ҳарорати ҳаво аз 45 дараҷа гарм аллакай нишондиҳандаҳои хатарнок мебошад. Мутахассисон таъкид менамоянд, ки гармои шадид танҳо як падидаи мавсимӣ набуда, ҳарорати аз ҳад зиёди ҳаво метавонад боиси камобшавии организм, гармозадагӣ, афзоиши бемориҳои дилу раг ва бад шудани вазъи саломатии шахсони гирифтори бемориҳои музмин гардад. Дар ҷомеа кӯдакону пиронсолон, занони ҳомила ва шахсоне, ки дар фазои кушод фаъолият мекунанд, аз ҳама бештар осебпазир буда, дар гурӯҳи хавф қарор доранд. Дар баробари таъсир ба саломатии инсон, ҳарорати баланди ҳаво метавонад ба муҳити зист низ паёмадҳои ҷиддӣ дошта бошад. Хушк шудани растаниҳо, зиёд шудани хатари сар задани сӯхтор, инчунин обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва болоравии сатҳи оби баъзе рудхонаҳо аз ҷумлаи чунин омилҳо ба ҳисоб рафта, таваҷҷӯҳи доимии мақомоти масъулро талаб мекунад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси барқияи огоҳии Агентии обу ҳавошиносӣ, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ситодҳо ва ҳамзамон бахшҳо дар шаҳру ноҳияҳо барқияҳои огаҳкунанда фиристонида, муҳтавои он дар ҳолати омодабош қарор доштани ҳайати дастаҳо мебошад. Ва бояд қайд намуд, ки вобаста ба гармии дар рӯзҳои муқарраргардидаи пешбинишуда, ҳайати дастаҳои ғаввосӣ ва ҳамзамон гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ, бахшҳову раёсатҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳру ноҳияҳо ба мақомотҳои иҷроияи ҳукумати давлатӣ ҷиҳати бартараф намудани ҳодисаҳои сӯхтор, ҷиҳати бартараф намудани ҳодисаҳои ғарқшавӣ ва ҳамзамон дар сурати сар задани ҳодисаҳои дигари ҳолатҳои фавқулода, ҳайати шахсӣ дастаҳо дар ҳолати омодабош қарор доранд. Дар ҳамин замина Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандон даъват менамояд, ки қоидаҳои бехатариро қатъиян риоя намоянд. Ба гуфтаи масъулон, пешгирӣ аз оқибатҳои номатлуб пеш аз ҳама ба фарҳанги бехатарии ҳар як шаҳрванд вобаста аст. Ҳавои мо аз меъёр гарм шуда истодааст. Дар ҳамин шабу рӯз мардум аз соатҳои 11-и нисфирӯзӣ то 5-и бегоҳ безарурат метавонанд, ки ба берун набароянд. Ин гуна гармӣ метавонад ба нафарони солим зарари худро расонад, алалхусус ба кӯдакон ва пиронсолон, яъне метавонад ба бемориҳои офтобзадагӣ, гармзадагӣ, ба бемориҳои даруна, гулудардӣ оварда расонад. Алалхусус ин ҳавои гарми мо метавонад ба бемороне, ки гирифтори бемориҳои пӯст мебошанд, бемориҳои дил, фишорбаландӣ ва бемории диабети қанд мебошанд, таъсири манфии худро метавонад расонад. Бо дар назардошти идомаи гармои шадид, масъулон аз сокинон хоҳиш мекунанд, ки танҳо ба маълумоту огоҳиҳои расмии мақомоти давлатӣ такя намуда, тавсияҳои мутахассисонро риоя намоянд, зеро дар чунин шароит эҳтиёткорӣ, истифодаи дурусти захираҳои об, ҳамчунин таваҷҷӯҳ ба саломатии худ ва наздикон метавонад ба аксари паёмадҳои номатлуб монеа гардад. Дар ноҳияи Вахш ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 262 иншооти гуногунтаъинот сохта, мавриди истифода қарор дода шудааст, ки 163 фоизи корҳои ба нақша гирифташударо ташкил менамояд. Корҳои созандагӣ дар ноҳия бо маром идома дошта, то таҷлили ин ҷашни пурэфтихор боз даҳҳо иншооти дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. Гузориши Исмоили Соҳибназариён дар ин хусус. Таъмиру мумфаршнамоии роҳҳои мошингард яке аз бандҳои асосии нақша чорабиниҳои омодагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Вахш ба ҳисоб рафта, то имрӯз 50 километр роҳҳо дар ноҳия аз навсозӣ ва мумфарш гардидааст. Яке аз чунин роҳҳои ба пуррагӣ таҷдиду аз навсозӣ гардида ҳудуди 16 километр роҳи мошингарди масири маркази ноҳияи Вахш то маркази ҷамоати деҳоти дурдасти Машъал мебошад, ки бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва саҳмгузории сокинону соҳибкорони ҷамоати деҳоти мазкур амалӣ гардидааст. Ин роҳ, ки аз ҳудуди талу теппаҳо мегузарад, солиёни зиёд ба таъмиру навсозӣ ниёз дошт ва барои сокинони ин ҷамоати дурдасти ноҳия аҳамияти муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ дорад. Роҳи мазкур бо сифати баланду ҷавобгӯи талаботи роҳсозӣ аз навсозӣ гардида метавонад солиёни зиёд барои ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт, бахусус рафтуомади сокинону меҳмонон ва интиқоли молу маҳсулот дар тамоми фаслҳои сол мусоидат намояд. Ҳамчунин бо ҳамин гуна рӯҳияи созандаи ватандӯстона роҳҳои мошингарди ҳудуди деҳаҳо низ бо инобати талаботи замон васеъ ва мумфарш гардида, ҷӯйборҳои обпартои канори роҳ, чароғонкунӣ ва дигар инфрасохтори коммуникатсионӣ таъмин карда шудааст. Ба иттилои масъулин, ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Машъал бунёди як қатор иншооти муҳими иҷтимоиву хизматрасонӣ идома дорад. Аз ҷумла бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Муҳиббулло Ҳабибзода муассисаи таълимии томактабӣ бунёд гардида истодааст. Муассисаи мазкур бо дар назардошти талаботи муосири соҳаи маориф бунёд гардида, дар он барои фарогирии 100 кӯдак ба тарбияи томактабӣ шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур ба анҷом расида, он дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. Ҳамчунин бо дастгирӣ аз сиёсати маорифпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббуси соҳибкори ватандӯст бинои нави муассисаи таълимии 74 бунёд гардидааст, ки дар он шароити муосири таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. Бинои қаблии муассиса ба пуррагӣ таъмиру аз навсозӣ гардида, ҳамчун маркази инкишофи кӯдак фаъолият хоҳад кард. Дар баробари ин баҳри рушди инфрасохтори маҳал ва боз ҳам беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар маркази ҷамоати деҳоти Машъал маркази нави савдо ва хизматрасонӣ бунёд гардидааст. Иншооти мазкур бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ сохта шуда, баъди ба пуррагӣ мавриди истифода қарор гирифтан он барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ, дастрасии бештари аҳолӣ ба хизматрасониҳои босифат ва таъмини бозори маҳаллӣ бо маҳсулоти ниёзи мардум мусоидат хоҳад кард. Бахшида ба 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати Машъал 46 иншоот ба истифода дода шудага, 8 иншооти дигар бошад то 95% иҷро шудага. Аз ҷамоати Машъал то маркази ноҳия асфалтпӯш шида, дар ҳудуди ҷамоат дар деҳоти Меҳробод 7 километр асфалтпӯш шида, дар дигар маҳалҳое ки 2 километри дигар ба анҷом расонида, то ҳол бо 2 километри дигар иқдом дорем ки асфалтпӯша ба анҷом расонем. Дар қатори бунёду аз навсозии иншооти дигари ҷашнӣ имрӯзҳо корҳои сохтмонии варзишгоҳи марказии ноҳияи Вахш низ бо маром идома дорад. Иттилоъ дода шуд, ки иншооти мазкур бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш ва саҳмгузории сокинони маҳаллӣ бунёд гардида, арзиши умумии лоиҳавии он беш аз 8 миллион сомониро ташкил медиҳад. Варзишгоҳ барои 7000 ҷойи нишаст пешбинӣ гардида, пас аз мавриди истифода қарор гирифтан барои баргузории мусобиқаҳои варзишӣ, чорабиниҳои оммавӣ ва рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ноҳия хизмат хоҳад кард. Имрӯзҳо бо ташаббус ва саҳмгузории соҳибкори ватанӣ Файзиддин Маҳмадализода корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар ҷамоати шаҳраки Вахш бо маром идома дорад. Иншооти мазкур дуошиёна буда, ҷавобгӯ ба талаботи соҳа бунёд гардида, барои фарогирии 250 кӯдак ба таҳсилоти томактабӣ пешбинӣ шудааст. Ба гуфтаи ташаббускорон, иншооти сохташаванда дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. Дар шаҳри Сарафшан корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома доранд. Оғози мунфаршкунии роҳи дохилии кӯчаи ба номи Ҳабиби Юсуфӣ намунаи равшани ҳамбастагии соҳибкорон ва сокинон дар роҳи ободии ватан буда, Бори дигар собит месозад, ки ободии ҳар маҳалла аз масъулиятшиносӣ ва ҳисси баланди ватандӯстии фарзандони он сарчашма мегирад. Гузориши Фирдавс Умарзода дар ин хусус. Дар арафаи ҷашни бузурги миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳри Истаравшан татбиқи иқдомҳои ободониву бунёдкорӣ вусъати тоза гирифта, рӯз аз рӯз симои шаҳр ранги дигар касб мекунад. Яке аз чунин иқдомҳои шоиста имрӯз дар кӯчаи ба номи Ҳабиб Юсуфии кумитаи маҳаллаи Обидхоҷа Лутфӣ оғоз гардид. Сокинони созандаи ин диёри зебоманзар ба корҳои мунфаршкунии роҳи дохилии маҳаллаи мазкур оғози расмӣ бахшиданд. Ин иқдоми нек дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо саҳмгузории соҳибкорони ватандӯст бародарон Ҷумаевҳо амалӣ гардида, боз як қадами устувор дар роҳи ободии шаҳр арзёбӣ мешавад. Қайд гардид, ки роҳи мазкур солҳои зиёд ба таъмири асосӣ ниёз дошт. Бо рӯҳияи ҳамдилӣ ва дастгирии соҳибкорон нахуст корҳои ҳамворсозии роҳ, қубургузаронӣ ва омодасозии зербино пурра анҷом дода шуда, имрӯз марҳилаи асосии мунфаршкунӣ оғоз ёфт. Корҳои мунфаршкунӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди роҳи пурфайз ва бо истифода аз техникаҳои муосири роҳсозии Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. Дар доираи лоиҳа беш аз 1 километр роҳ, ки 5000 метри мураббаъро ташкил медиҳад, бо сифати баланд мунфарш гардида, барои татбиқи он зиёд аз 700 ҳазор сомонӣ маблағ пешбинӣ шудааст. Мо бародарон тасмим гирифтем, ки дар ҷашни 35-солагӣ ҳамин маҳаллахонаи худро қариб зиёда аз 1 километр мунфарш карда, ба халқу диёри худ ҳамчун тӯҳфа пешкаш намоем. Иқдоме ки мо гирифтем, ин пеш аз ҳама шарофати истиқлолият ва сиёсати пешгирифтаи Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Паҳноии роҳ ба ҳисоби миёна 8 метрро ташкил дода, пас аз анҷоми корҳо барои ҳаракати нақлиёт ва пиёдагардон шароити мусоид фароҳам хоҳад омад. Иқдоми соҳибкорон танҳо бо мунфаршкунии роҳ маҳдуд намешавад. Бо ташаббуси бародарон Ҷумаевҳо тамоми сутунпояҳои кӯҳнаи чӯбини хатҳои барқ ба сутунпояҳои бетонӣ иваз гардида, ҳамзамон корҳои қубургузаронӣ низ пурра ба анҷом расонида шуданд. Ин тадбирҳо на танҳо ба зебоии маҳалла мусоидат мекунанд, балки сатҳи хизматрасонӣ ва бехатарии инфрасохторро низ беҳтар месозанд. Зимни корҳои ободонӣ масъули мақомоти маҳаллии шаҳр ташаббуси соҳибкорону сокинонро намунаи ибрат арзёбӣ намуда, барои саҳми арзандаашон дар ободии шаҳр ба ҳамаи ташаббускорон изҳори сипосу қадрдонӣ кард. Таъкид гардид, ки маҳз чунин иқдомҳои ватандӯстона дар татбиқи ҳадафҳои созандаи давлат нақши муассир дошта, барои боз ҳам ободу зебо гардидани маҳалҳо заминаи мусоид фароҳам меоранд. Зеро ҳар қитъаи роҳи нав, ҳар иншооти бунёдшуда ва ҳар иқдоми ободгарона сармоягузорӣ ба фардои ватан аст, фардое ки бо заҳмати фарзандони содиқу ватандӯст рӯз аз рӯз ободтар гардида, дастовардҳои истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро боз ҳам пурҷило менамояд. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Истаравшан, Ахбор. Бо дастгирии ҳукумати кишвар дар ноҳияи Рашт сохтмони бинои литсеи касбии техникӣ идома дорад. Пас аз мавриди истифода қарор гирифтани иншоот, дар он кадрҳои талаботи бозори меҳнат аз рӯи 10 ихтисос омода карда мешавад. Гузориш дар ин хусус. Зарурати сохтмони бинои нави таълимии литсеи касби техникии кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз нарасидани синфхонаҳо ва кабинетҳои фаннӣ пеш омад, зеро бо кӯчонидани бинои литсей ва дигар зербиноҳои иловагӣ ба дигар макон, сохтмони як қатор иншооти иловагӣ пеш омад. Ин аст, ки дар навбати аввал хобгоҳи дуошона барои 110 нафар бунёд гардида, ба касбомӯзон аз дигар минтақаҳо омада бо ҷойи хоб таъмин карда шаванд. Баъдан дар раванди корҳои созандагӣ марҳила ба марҳила сохтмони бинои таълимии дуошона оғоз гардид, ки корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. То ба ин ҳол мо дар бинои таълимии даврони шӯравӣ буда фаъолият доштем. Дар арафаи ба анҷом расидани бинои таълимӣ мо метавонем кадрҳои ба бозори меҳнат ҷавобгӯ ва аз ин шумора ҳам зиёдтар соҳиби касб ва маълумотшон гардонем. Бинои таълимӣ аз синфхонаҳои кушоду барҳаво иборат буда. Барои баланд бардоштани савияи дониш ва малакаи касбомӯзон вобаста ба талаботи бозори меҳнат, ташкили кабинетҳои озмоишӣ, компютерӣ, физика, китобхона, толори маҷлисгоҳ пешбинӣ шудааст, то барои таҳсили донишҷӯён ҳамаи шароитҳои таълимӣ муҳайё карда шавад. Айни замон коргарон корҳои рангуборкунии дохили биноро анҷом дода истоданд, то дар оянда насби дару тиреза ва дигар корҳои ободонии гирду атрофи бино ба итмом расонида шавад. Шароити таҳсили касбомӯзон ва базаи моддии техникии литсеи касбии ноҳияи Рашт дар раванди барномаҳои созандаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ солҳои пешомад боз ҳам беҳтар мегардад, зеро бо анҷоми сохтмони бинои нави таълимӣ барои 110 нафар касбомӯз идома меёбад. Ҳамин тариқ, бо бунёди бинои нави таълимӣ, хобгоҳ ва дигар инфрасохтори зарурӣ барои таҳсилу зисти донишҷӯён шароит муҳайё мегардад, то шумораи касбомӯзон аз ноҳияҳои минтақа вобаста ба касбҳои талаботи бозори меҳнат боз ҳам беҳтар гардад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи «Ахбор» аз ноҳияи Рашт. Аргентина бори дуюм пайҳам ба финали Ҷоми ҷаҳон баромад. Дар даври нимниҳоии ҷоми футболӣ дар соли 2026 мунтахаби Англия ва Аргентина бо ҳам рақобат намуданд. Вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи Мерседес Бенси шаҳри Атлантаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҳузури 68 239 нафар мухлис баргузор шуда, бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи тими миллии Аргентина хотима ёфт. Шарҳи рӯйдодҳои варзиш дар тайяи Раҳматшоҳи Обид. Роҳ ёфт. Бозии дуввуми ниманиҳоии Ҷоми ҷаҳони футбол байни тимҳои миллии Англия ва Аргентина шаби 16 июл дар варзишгоҳи Мерседес Бенси шаҳри Атланта баргузор шуда, дар ҳузури беш аз 68 ҳазор мухлисон Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сурат мегирад. Мунтахаби Аргентина, чемпиони феълии ҷаҳон, барои ин унвони олӣ бори чорум дар таърихаш талош мекунад. Мунтахаби Испания бошад, дар таърихи худ танҳо як бор, соли 2010, ба унвони чемпиони ҷаҳон мушарраф шудааст. Бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти «Ахбор» ба анҷом мерасад. Тансиҳату хонобод бошед.